чемпионати ҷаҳон оид ба бокс дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Узбекистон идома дорад. Дар рӯзи ҳаштуми рақобатҳо 3 нафар аз мужзани тоҷик ба ринг баромаданд. Дар вазни 54 килограмм Меҳроҷ Зоидов рақобати якуми худро бо намояндаи Булғористон Ясен Радев доир кард. Варзишгари тоҷик тибқи қарори доварон имтиёзҳои бештарро ба даст оварда бар ин ҳарифи худ дастболо шуд ва роҳи худро ба даври дуюм ҳамвор кард. мужзани шинохтаи тоҷик Давлат Болтаев бошад дар вазни 92 килограмм бо Марено Родригес аз Мексика сабқат намуд. Дар ин нерӯсанҷӣ Давлат бисёр чусту чолокӣ нишон дод. Дар раунди сеюм қабл аз анҷоми вақт сару рӯи Родригес аз зарбаҳои Давлат хуншор шуд ва дигар духтурон ба Марено иҷозаи рақобатро надоданд. Ҳамин тавр Давлат Болтаев ғолиби набард дониста шуда ба даври чорякниҳоӣ баромад. намояндаи дигари Тоҷикистон Парвиз Каримов дар қисмати шомгоҳии рӯзи ҳаштуми рақобатҳо сабқати дуюми худро бо Раҷелио Ромерои мексикоӣ доир мекунад.